дар ҷаласаи парлумони қирғизистон вакил Исҳоқ Пирматов изҳороти тунд дод. ӯ гуфт замоне ки кишвар ба ҳайати созмони Авроосиё шомил шуд, ҳукумати Русияву Қирғизистон ба тавофуқ расиданд ки воридоти маводи сӯхт бидуни пардохти боҷи гумрукӣ сурат мегирад. тибқи созиш ҳамасола аз Русия ба Қирғизистон имкони бидуни пардохти боҷи гумрукӣ ворид намудани 1 миллион 200 ҳазор тонна сӯзишворӣ вуҷуд дорад. тибқи маълумоте ки ман дорам, захираи маводи сӯхт дар Қирғизистон барои 2 ҳафта боқӣ мондааст. агар мо сӯзишвориро бо боҷи гумрукӣ харидорӣ кунем, нархи бензин то 2.5 сом боло меравад. ниҳодҳои зирабт ва ҳукумат дар ин бора иттилоъ намедиҳанд ва хомӯшанд. ҳукумати Қирғизистон нахуст изҳори хушбинӣ кард ки захираи маводи сӯхт дар кишвар барои чанд моҳ кифоят мекунад. вале бадтар дар як ҷаласае ки сарвазир бидуни ҳузури хабарнигорон ташкил кард, раиси кумитаи саноат ва энергетика иқрор шуд ки сӯзишворӣ хеле кам мондааст. ҳоло вазъият чунин аст ки захираи маводи сӯхт барои 15-20 рӯз мерасад. ҳамин ҳоло ҷаласаи ҳукумат ба поён расид. дар вазорати энергетика дар фикри ҳалли ин мушкил ҳастанд. маводи сӯхт ворид мешавад, вале мутаассифона на дар ҳаҷми зарурӣ. ин мақоми давлатӣ мегӯяд ҳанӯз норасоии маводи сӯхт эҳсос намешавад, вале ба таъкиди ӯ чунин вазъ бинобар мушкилоти бюрократӣ дар асл маводи сӯхт ҳанӯз истифода нашудааст. бинобар эъломияи гумрукӣ сӯзишворӣ аз марзи Русия гузаштааст, вале ҳанӯз ба Қирғизистон нарасидааст. ҳар вақте ба ҳудуди Қирғизистон ва ба бозор дохил шавад, мушкил ҳал мегардад. вале таҳлилгарон мегӯянд мушкилоти марзӣ миёни Қазоқистону Қирғизистон барои ба вуҷуд омадани чунин вазъият сабаб шудааст. барои он ки Қазоқистон назорати марзиро дар гузаргоҳҳояш бо Қирғизистон шадид кард. дар нуқтаҳои сӯзишвории Қирғизистон арзиши маводи сӯхт то 2 сом қимат шуд ва зоҳиран болоравии нарх идома хоҳад ёфт. ҳалли ин мушкил ба музокироти ҳукуматҳои Русия ва Қирғизистон бастагӣ дорад.